ҳар як шахс нишони голи худро дорад. аз они мусалмонҳо бошад чунин аст. вале ин бештар аст аз рақси пирӯзӣ. дар асл ин амали ибодат аст. дар дини ислом ин саҷдата шукр ва ё саҷдаи шукр ном дорад. ин рамзи шукру сипос ба Аллоҳ аст ва бисёр монанд аст ба саҷдае ки мусалмонҳо ҳар рӯз дар намозҳояшон мекунанд. гуфта мешавад ки замоне ба паёмбар Муҳаммад алайҳиссалом хушхабаре мерасид ва ё он чизеро мешунавиданд ки эшон аз он хушҳол мегаштанд, ин саҷдаро ҳамчун рамзи шукру сипос ба Аллоҳ ба ҷой меоварданд. бархе аз уламо ба ҷой овардани ин саҷдаро ба мусалмонон тавсия доданд, замоне ки неъмату баракате биёяд ва ё замоне ки аз фалокату офатҳо эмин мондед. ин таваллуди кӯдак буда метавонад, хатм ва ё ҳатто пешгирии садама. аммо баъзеи дигар аз уламо гуфтанд ки ин саҷда тавсия дода намешавад бо дар назардошти он ки мо пайваста аз неъматҳои Аллоҳ бархурдор ҳастем ва дар ин ҳол аз мо талаб карда мешуд ки доимӣ дар саҷда бошем. барои ба ҷой овардани саҷдаи шукр танҳо шахс бе ягон такбир рост ба саҷда меравад ва субҳана роббиял аъларо мехонад ки маънояш пок аз парвардигори баландмартабаи ман мебошад. баъд ӯ бармехезад бе додани ягон салом. бархе аз уламо мегӯянд ки шартҳои адои намоз лозим мебошад ба монанди таҳорат, рӯи тарафи қибла ва аврати пӯшида. саҷдаи шукр ин рамзи таслимӣ ба Аллоҳ аст. бо дар назардошти оне ки барои мусалмонҳо иҷозати саҷда кардан ба ҷуз аз Аллоҳ ба каси дигаре нест. ва ин боз эътирофи он аст ки нест неъмате ки ба мо дода мешавад ва ё аз он ҳаловат бурда мешавад ҷуз аз ҷониби Аллоҳ. алҳамдулиллаҳ барои ҳамаи неъматҳо.